салом ба ҳамаи шумо гулухтаракҳои азиз. Мо айни ҳол қарор дорем дар Анталия ва омадаем аз тарафи ана ҳамин ширкати Фаберлик. Гулухтаракҳои азиз, ҳар касе ки ба ана ҳамин ширкати Фаберлик бовар надорад, кор кардан намехоҳад, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман низ дар қатори шумо ҳамин гуна будам. Як муддат кор кардам, баъдан дигар кор кардан нахостам. Ба кадом хотир? ман мисли шумо гуфтам ай удаш намебарам, корам зиёд ай гуфтам. Бисёриҳо ҳар чиз мегуфтанд, ман да ҳамон гапи ҳамо бовар кардам, ман да худам бовар накардам, пеш нарафтам. ва имрӯз вақте ман аз тарафи ана ҳамин ширкати Фаберлик омадам ба Анталия, ба ду чашми худам дидам ки 300 нафар зани тоҷик дар Анталия тамошо омадагианд. ин тамошоро бинен, 8 рӯз бовар мекунед, ин зебогиро ман дидам, ин ҳурмати эҳтиром, ин пулкор кардани занҳои муваффақро ман дидам. ҳар як зани муваффақ пеш аз кор кардан аввал азоб кашида ба ин ҷоҳо омада расидагиай. баъдан да худам тасмим гирифтам, да худам ваъда додам ки ман бояд ана ҳамин дар ширкати Фаберлик зани муваффақ шавам. ба ҳамин хотир тасмим гирифтам ки командаи худам дубора ба қувват мекунам, командаи худам зиёдтар мекунам ва ҳар духтаре ки мехоҳад ана мехоҳад мисли ман биёя, ана мехоҳад бубинад дунёро тамошо кунад, биёя, ман дастгирӣ мекунам дар команда, бо ман якҷо кор кунад, ҳам сум кор кунад, ҳам давлат ба давлат гашта тамошо кунад. пас ҳамаи шуморо ман дар командаи худам интизорам.